ассалому алайкум бародарон. Як роҳи табобати пешгирӣ аз коронавирусро мехоҳам ба шумо расонам. Табобати коронавирус бедоруи табибон, яъне духтурҳо. Маслиҳати доктор Мурод аз Эрон. Ногуфта намонад, ки дар Эрон зиёда аз 50 000 одамро табобат кардаанд. Бо ин роҳ метавонед ҳазорҳо одамонро аз ин вирус наҷот диҳед, ба дигарон ҳам расонед. Агар шумо дар гулӯятон дардро, сӯзишро ҳис кардед, оби намакдори гармро ба даҳон гиред ва муддати 1 дақиқа ғарғара кунед. Саратонро боло бардоред, ки об дар гулӯятон ғарғара шавад. Об аз ширгарм ҳам гармтар бошад, ки насӯзед. Баъд аз 2 соат дарди гулӯ сабук мешавад. Агар гулӯ аз дард намонд, пас як донаи сирпиёзро, чеснокро ба болои забонатон мегузоред ва гоҳ-гоҳ онро бо дандонатон каме зер мекунед, ки бӯяш ва тезияш барояд. Даҳонро пӯшед. Як 10 сония нафасро доред, то бӯи тезии сирпиёз гулӯро аз вирус тоза кунад. Ин корро якчанд дақиқа давом медиҳед. Пас аз ин ҳам дард давом кунад, сулфа пайдо шавад, пас дар як зарф оби ҷӯшомадагӣ бигиред ва ҳавли гармии онро нафас кашед. Худро насозонед. Дар вақти нафаскашӣ коре кунед, ки ҳавои гарм ба дарунатон равад. Ин кор иншоаллоҳ вирусро гум мекунад. Агар касе ин корҳоро накарда бошад ва ҳолаш вазнинтар бошад, пас як қошуқ соки лимонро меҷафед, як қошуқча сокашро менӯшед, аз болояш як қошуқча асал менӯшед. Ин муборизаи сахт мебарад бо вирус. Аз хӯрокҳо чӣ мехӯред? Чойро гарм менӯшед. Хӯроки обдор ба монанди шӯрбо гарм мехӯред. Ягон нӯшокӣ ё ғизои хунук намехӯред. Ҳамчунин ширинӣ, сокҳои ширин нахӯред. Чизҳои хунук вирусро афзоиш медиҳанд. Агар касе ки дар як хона бисёрӣ зиндагӣ мекунед, зуд дастҳоро бо оби гарм шӯед. Рӯйҳоро ҳам ва бо оби гарм даҳонро ғарғара кунед. Биниро об пошида шӯед. Касе ки аз берун омад, ҳатман дасту рӯ, бинӣ ва даҳонро ғарғара карда шӯяд. Бо собун дастҳоро шӯед ва баъд ба чизҳои хона даст занед. Ҳамин корҳоро риоя кунед. Иншоаллоҳ аз вирус наҷот меёбед. Дар ин ғарибӣ мо ба касе дар кор нестем бародарон, ба ғайр аз Аллоҳ. Барои ҳамин худро эҳтиёт кунед, ба дигарон расонед, то савоб гиред. Аллоҳумма салли ала Муҳаммад ва ала оли Муҳаммад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.